расман муҳориба дар вазни нимёна байни ҷангвари амрикоӣ Кевин Ли бо рекорди 19.7 ва ҷангвар аз Русия Ринат Фахриддинов бо рекорди 21 рӯзи 1 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи ду беҳтарин мужзани ҷаҳон, чемпиони вазни сабук Девин Хейни бо рекорди 29.0 ва чемпиони пешинаи вазни сабук Василий Ломаченко бо рекорди 17.2 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 20 ба 21 май баргузор мегардад ва яке аз беҳтарин муҳорибаҳо дар таърихи бокс хоҳад шуд. ва албатта ки дар ин муҳориба мо бародари мусалмони худ Девин Хейниро дастгирӣ мекунем. айни замон ӯ беҳтарин мужзани вазни сабук дар ҷаҳон аст ва боварӣ дорем ки дар ин муҳорибаи худ ғалаба ба даст оварда ин суханҳои худро такрор мекунад. Alhamdulillah, all praise due to Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузашта медонен UFC реванши Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷиро ташкил мекунанд ва онҳо барои камарбанди BMF меҷанганд. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев аз ин хабар бетараф намонд ва дар Твиттер ин хабарро ба қайд гирифта навишт ки ҳар дуи шумо ин камарбандро сазоворен. хотиррасон мекунем ки муҳориба рӯзи 3 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад. оиди ин чиз комментатори машҳури UFC Ҷон Аник хабар дод. мо оиди ин чиз бо ҳамкоронамон суҳбат кардем ва ҳама розиянд ки ин муҳориба маънои хуб дорад. 5 раунд дар вазни сабук, муҳорибаи асосии турнир. ин муҳорибаи довталабӣ дар сатҳи баландтарине ҳаст ки ба назари ман ҳатто беунвон ин муҳориба метавонад ки муҳорибаи асосии любой турнир шавад ва мо ба ин чиз 100% боварӣ дорем, гуфтааст Аник. ва дӯстон, бояд қайд кард ки UFC ба Ислам Махачев моҳи октябр дар Абудаби муҳориба ташкил кардан мехоҳанд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки агар муҳорибаи Дарюш ва Оливера дилгиркунанда гузара а муҳорибаи Порье ва Гейҷи дурахшон, пас UFC ба Ислам ғолиби муҳорибаи Гейҷи ва Порьеро медиҳанд. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро дар комментария нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Алекс Перейра анонси муҳорибаи навбатиашро зидди дигар чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазн Ян Блахович чунин шарҳ дод. рақиби навбатии ман Ян Блахович мешавад. ин ҷангвари хатарнок ва пуртаҷриба аст. шарики спарингии ман Глове Тейшера бо ӯ ҷангидааст. барои ҳамин ман фаъолона бо Глове тамрин мекунам ва аз ӯ таҷриба гирифтан мегирам. ҳама медонанд ки чӣ гуна Ян ҷангвари ҳаматарафа ва хатарнок аст, аммо ман фикр мекунам ки ин барои ман муҳорибаи хеле хуб аст ва аз ин муҳориба ман розиам. акнун омода шудан мондааст тамом, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Алекс Перейра ва Ян Блахович дар вазни ним вазн мегузарад ва рӯзи 3 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад. барои Перейра ин аввалин муҳориба дар вазни ним вазнини UFC хоҳад шуд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.